тоҷикистон изҳори умедворӣ мекунад, ки дар ҷараёни сафари Владимир Путин ба Душанбе масъалаи авфи муҳоҷирони тоҷики вориди феҳристи афроди мамнуъулвуруд ҳам баррасӣ ва ҳал хоҳад шуд. Путинро дар Тоҷикистон дар чаҳорчеби сафари расмӣ рӯзҳои 27 ва 28 феврал пазироӣ мекунанд ва аз қабл мақомоти Кремлин гуфтанд, ки дар барномаи сафар имзои 7 санад аз ҷумла созишномаи байни ҳукуматии ҳамкорӣ дар бахши меҳнат ва шуғли аҳолӣ ҳам дар назар аст. яке аз масоили мавриди таваҷҷӯҳ ва нигаронии шаҳрвандони Тоҷикистон имкони авф шудани даҳҳо ҳазор нафари онҳо ва дарёфти дубораи ҳаққи бозгашт ва кор ба Русия мебошад. ҳоло 270 ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон дар рӯи хати ихроҷшудаҳо мебошанд. чизی که ما می‌دونیم تقریبا 128 هزار شهروندان ما در همین رویکرد هستند که یعنی قانون را سبک قانون را ویران کردن، قانونی معمولی را، ولی ما را نمیتونیم تخمین زدن که از این 128 هزار تعداد افسردگان چقدر میشود. дар робита бо масоили дигари мавриди баррасӣ дар ҷараёни сафари Путин ба Душанбе суолҳо дар заминаи матраҳ шудани узвияти Тоҷикистон дар иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ҳам ба гӯш мерасад. Русия худро шарики муҳими сиёсӣ ва иқтисодии Тоҷикистон муаррифӣ мекунад. азимтарин пойгоҳи низомии хориҷии он, пойгоҳи 201 бо 7000 сарбозаш дар Душанбе ва Қойрғонтепа ҷойгиранд. ҳаҷми сармоягузориҳои ин кишвар дар иқтисоди Тоҷикистон 1,7 миллиард доллар аст. коршиносон мегӯянд, аз ҳоло пешгоҳӣ кардани тамоми назокатҳои диду боздидҳои Путин ва Раҳмон барвақт аст, чун ду раҳбар қарор аст пушти дарҳои баста ҳам музокирот кунанд. вале бархи таҳлилгарони бетараф ҳадс мезананд, ки сафари Путин ба Тоҷикистон ва Қазоқистону Қирғизистон бештар хусусияти рамзӣ ва сиёсӣ дорад. Илия Кравченко, коршиноси шӯрои умури байналмилалии Русия, гуфтааст, дар шароите ки маъмурияти президенти нави Амрико Дональд Трамп ҳанӯз мавқеашро дар робита бо Осиёи марказӣ рӯшан накардааст, Путин мехоҳад пешдастӣ карда ба Ғарбу Чин паём диҳад, ки ин минтақа дар меҳвари манфиатҳои Русия қарор дорад ва ҳамон гуна ки Амрикои Лотинӣ барои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико муҳим аст, барои Русия Осиёи марказӣ ҳам аҳамият дорад. Путин дар сафараш ба Осиёи марказӣ аз 3 кишвар Қазоқистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон дидан хоҳад кард. баъди боздид аз Душанбе раҳбари Русияро дар Бишкек пешвоз мегиранд.